мақсади ман ки шахсоне ки аз риск кардан метарсед ва тарсдил ҳастед лучи ба ман нанависед ва ба ман алоқа набаред бародаро. рости мо бисёр як масъалае ки лозим аст аслан ба худи ман ҳамин лозим аст ва ба якояки шуморам ин лозим аст. Ба ҳамин хотир хостем як суҳбати дигар кунам ҳамроҳи шумо, чунки яке аз бародаро ба ман савол кард. рости натавонистам ки хомӯш шинам, хостам ки ба шумо инро ҳам расонам. яъне ки саволшам хуб буд барои ман, гарчанде ки камтар мушкилтар расид. хуб аст ба ман як бор фаҳмоташа ки то ана ин навора хеста пешкаши шумо гардонем, то бори дигар ба хубӣ маро дарк кунед ва бифаҳмед. яъне ки ман дар қариби ҳамаи видеоҳо мегӯям ки бародаро кадомет ки мехоҳе омадан, масъалаи чӣ хел омадан, ба кадом роҳҳо омадан, ман чӣ паспорти русӣ бошад, чӣ паспорти тоҷикӣ ба шумо фаҳмонда додагиам ва мефаҳмонам. ва ба ин рӯзҳо чандин аз бародаро хоҳару апои мо менависанд ба инстаграм ки ба ватсапи ман саволҳо бисёр аст ки чӣ хел равем, чӣ кор кунем. чӣ хеле ки ман ваъда додам барои ҷои хоб ки барои омадан ба шумо кӯмак мерасонам. ине ки бародари мо ба ман суол кард ки чӣ хел аст. ман фаҳмодам ки масъалаи корро чӣ хеле ки шумо дар навораи гузаштаи мо дидед чӣ корҳо ҳастанд, ана ҳамин хел корҳо аст ва шумо биёед агар омадани бошед мо метавонем ба шумо ҷои хоб аз дасти мо меомадагӣ ҷои хоб таъмин кардан, масалан ба ҷоҳо рафтан дар кор чӣ корҳо аст ва ин роҳҳоро нишон додан ва чӣ хел омадан дар кор ва кӯмаке ки аз дасти ман мебиёяд инҳоро мекунам. ба ӯ бародар фаҳмондам ҳамин чиза хуби ва баъдан баргашта бо савол дод, бо навист, бо савол дод, голосҳоеро кард дар инстаграми ман ки мабодои ман кор наёбам, ба ман аз хонагиҳо пул пурсанду ки хеле масъалаи шахсӣ даъво карда. баъд шумо ҷавоб мегедаи ба ман як гӯем вайши ба ман як сахтам расид гӯемашава ва ба як тараф ба ман хуб шуд ки ман боргашта ба шумо пешниҳод кардам ва ба шумо ба пуррагӣ мефаҳмонам дар идани видеом ки шумо бо рангаму бародар ба ман чунин саволҳо нагузоред. чунки чӣ хел ман ба ӯ бародар ба тоҷикӣ, ба забони тоҷикӣ худмон фаҳмондам ки ҳамихел ман барои кор да шумо ваъда наметиҳам ва да ягон каси шумо бо мегӯям ваъда наметиҳам ки шумо хезе биёед, кори шумо тайёр аст ё ин ки ба шумо ҷойҳои корӣ аст. чунки мо дар ҷа туристӣ меоем, ҳаққи корӣ надорем ки бизнесвиза гуфта бизнес дорем меоем, мо ҳаққи корӣ надорем. танҳо барои тамошо як исуса не ки мо ки аз фурсат истифода бурда давлати ободу орома ки ёфтагӣ кор ва фаъолият мекунем. намбошад ғайриқонуние кори мо, не ки ҳамда кор карда гаштем, ҳама чи узбекҳо, чи тоҷикҳо, чи ғайраҳо. аҷоибиш ин ки ман бародарро фаҳмондам ба кӣ ҷавоб мегӯяд, яъне ки мақсади ман ки шахсоне ки аз риск кардан метарсед ва тарсдил ҳастед лучи ба ман нанависед ва ба ман алоқа набаред бародаро. барое ки ман нағз намебудам одаме ки тарсончак асту аз риск кардан метарсад. ман худам хелиша нағзам, барое ки дарди сар мешавад дар инҷа бо омадан. барое ки як кор хай риск аз ҷониби Аллоҳ аст. мебинӣ ки кор намешавад, як мушкилӣ дучор мешавад, як чизда мебинӣ ки баъд аз ман хафа мешавад ё ки ягон мушкилиҳо ба ман мешавад. барои ҳамин ба масъалаи кор бори дигар ба шумо мегӯям ки ман дар масъалаи кор ягонтаи шуморо ваъда надодам ва ваъда наметиҳам, чӣ наздикони мо бошед, чӣ ғайраҳо ва дигар подписчикҳои дигар бародарони мо. ба ҳамин хотир бори дигар аз шумо хоҳиш мекунам дар масъалаи ваъда додан, гарантия додан аз ман напурсед. кори ки системаш аллакай бояд шумо донед ки аз видеоҳои мо ки чӣ аст, чӣ видеоҳо масалан чӣ системаи корӣ аст. ба ҳамон хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам
чунин саволҳоро ба ман надиҳед, ки шояд ба шумо ҷавоб нагардонам, барое ки ба залали ман мешавад, яъне ки бовар намекунам ва шояд ки ягон ташо мебиёяд амахел хелван риск намекунад, кортон омад намекунам, баъд хеста ба ман гапу чап зиёд мешавад. плюс саволи бародар ҳамин буд, шахсоне ки ба ман саволҳо доред метавонед дар инстаграм, шахсоне ки инстаграм маро дидед аз ютуби ман бохабар нестед, метавонед аз ютуб дар омада видеоҳои маро тамошо кунед ва ҷавоби саволҳои худро гиред. Бисёр ман ҳозир хурсанд шудаистам, ки бародарои мо бисёр саволҳо мекунанд дар инстаграми ман, хусусан дида комментариҳо дар ютубам ҳаст, саволҳо баъзе дида аз аввала бисёртар шудагӣ ё ки дар ватсапи ман. ин хуб аст барои ман. Ҳар вақте ки шумо комментария менависед, савол мекунед ба ман, плюс дар ман мешавад, дар шумо сабаб мешавад, ки ман саволи шумо хел кол кунам, биромадан хел бо видео кунам, ба шумо ҷавоб гӯям, боз ҳам оддитару фаҳмотар. барои ҳамин бори дигар дӯстони азиз, аз ҳама ташаккур мегӯям ва аз ҳама миннатдор ҳастам, ва чунки ҳамроҳи мо ҳастед, моро қадр мекунед ва мебинеду вақти худро дар мо сарф мекунед. аз ҳама ташаккури зиёд гуфтанӣ ҳастам. хулос мебинем бо то навориҳо ояндаво, то чӣ навигариҳо мешавад, ҳама қадар вайбуд фаҳмондем. боқи худованд нигоҳбон, ба ҳаққи мо дуо карданро фаромӯш накунед.